ассалому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. Дар оғози барнома таваҷҷӯҳ намоед ба хулосаи мухтасари хабарҳои рӯз. сарфакорона истифода кардани қувваи барқ ба беҳтар гардидани ҳолати таъминоти он замина мегузорад. шӯҳрати бузурги асари бунёдии академик Бобоҷон Ғафуров дар илми таърихшиносии Тоҷикистон ва ҷаҳон, вусъати корҳои созандагӣ ба хотири истиқбол аз 30-солагии истиқлоли давлатӣ, идомаи сохтмони иншооти ҳаётан муҳим дар шаҳри Левакан. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор. муроҷиатномаи ширкати барқи тоҷик ба мардуми Тоҷикистон. ҳамватанони азиз, дар мамлакати мо манбаи асосии истеҳсоли нерӯи барқ оби дарёҳо ба ҳисоб рафта, ҳамасола ҳаҷми истеҳсоли он аз рӯи захираҳои об дар аввали сол ба нақша гирифта мешавад. ин дар ҳоле ки захира кардани об дар обанборҳо дар фасли баҳор оғоз гардида, дар фасли тобистон ба анҷом мерасад. маҷрои оби дарёҳо ва вобаста ба он захира намудани об дар обанборҳо ба тағйирёбии иқлим, шароити обу ҳаво ва омилҳои дигари табиӣ алоқамандии бевосита дошта, пешгӯии ҳолат ва сатҳи оби дарёҳо хеле душвор мебошад. тавре ки қаблан ба шумо иттилоъ дода будем, маҳз бо таъсири омилҳои зикршуда, яъне камшавии захираҳои об дар ҳавзаи ташаккулёбии дарёи Вахш дар соли сипарӣ шуда, ба нақшаи таъмини соҳаҳои иқтисодӣ ва иҷтимоии мамлакат бо нерӯи барқ мушкилоти зиёд овард. вобаста ба ин, ҳанӯз 28 июли соли 2020 ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар муроҷиатнома ба мардуми Тоҷикистон сокинони мамлакатро ба яке аз роҳҳои асосии ҳалли мушкилоти ба амаломада сарфаккории нерӯи барқ даъват намуд. дар баробари ин, аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ширкати барқи тоҷик низ ҷиҳати қонеъгардонидани талаботи аҳолӣ ва иқтисодиёти миллӣ ба барқ як қатор чораҳои таъҷилӣ андешида шуданд. аввалан, пеш аз муҳлатҳои дар шартномаҳои байнидавлатӣ зикршуда, интиқоли нерӯи барқ ба кишварҳои ҳамсоя қатъ карда шуд. бо сабаби сардиҳои шадиди оғози фасли зимистон ва тӯлонӣ пешбинӣ шудани сардиҳои имсола, хавфи нарасидани захираи об то охири зимистон дар обанбори нерӯгоҳи барқи обии Норак пеш омадааст. ҳоло сатҳи обанбори нерӯгоҳи барқи обии Норак дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта 4 метр кам аст. дар Тоҷикистон дар солҳои соҳибистиқлолӣ иқтидорҳои нави энергетикӣ бунёд ва як силсила нерӯгоҳҳои мавҷуда таҷдиду навсозӣ карда шуданд. вале захираи об дар кишвари мо то ҳанӯз фақат ҳамин обанбори нерӯгоҳи барқи обии Норак мебошад. илова бар ин, маркази барқу гармидиҳии дуюми шаҳри Душанбе, ки он бо муваффақият фаъолият дорад ва 2 агрегати нерӯгоҳи роғун муназзам кор карда истодаанд. вале дар баробари ин, талабот ба барқ дар мамлакат сол то сол меафзояд. ҳамватанони муҳтарам, ҳоло вазъият ҷиддист ва эҳтимоли то баҳор нарасидани захираҳои об ба миён омадааст. аз ин рӯ лозим меояд ки чанд муддат дар кишвар, дар он мавзеъҳое ки биноҳои баландошиёна мавҷуд нестанд ва имкони истифодаи дигар манбаъҳои гармӣ мавҷуд аст, интиқоли барқ маҳдуд карда шавад. маҳдудият аз рӯзи 5 январи соли 2021 асосан шабона ҷорӣ гардида, аз соати 23 шаб то соати 6 субҳ идома меёбад. мо бовар дорем ки ҳамватанони гиромӣ моро дуруст мефаҳманд ки ин тадбир аз рӯи зарурат мебошад. мақсад аз он пешгирӣ намудан аз пурра сарф шудани захираҳои об буда, дар сурати гарм омадани моҳҳои минбаъдаи зимистон, зиёд гардидани сатҳи об дар маҷрои дарёи Вахш ва захираи оби обанбори Норак, имкони бекор кардани маҳдудият ба назар гирифта шудааст. ҳамватанони азиз, ширкати барқи тоҷик ҳеҷ гоҳ хоҳишманди маҳдуд кардани интиқоли барқ ва бебарқ гузоштани мардум нест, вале имрӯз вазъият ҳаминро тақозо менамояд. аз ҳамаи муштариён хоҳиш менамоем ки дар ин вазъият низ
در جای کار و در منزل‌های استقامتی خود از برق صرفه‌کارانه استفاده برند و در بابت تأمین بیشتر کشور با نیروی برق سهم خود را گذارند. بیننده های عزیز، این بود مراجعه‌نامه شرکت برق تاجیک به مردم عزیز تاجیکستان. برنامه اخبار را ادامه می‌دهیم. با اندیشه کارشناسان در برابر بنیاد و نوسازی اقتدارهای نوی انرژتیکی، صرفه‌کارانه استفاده بردن نیروی برق می‌تواند در سمت تأمین اهالی با برق دائمی مساعدت نماید. این را به اینابت گرفته شهروندان باید استفاده صرفه‌کارانه نیروی برق را خصوصا در فصل سرما خوب درک نمایند، زیرا اگر امروز نیروی برق صرفه‌کارانه استفاده شود، در آبانبار حجم ضروری آب ذخیره شده فصل زمستان به مشکلی و نارسایی برق پس سر می شود. گزارش عبدالحمید نظیر. سال تا سال با زیاد گردیدن شماره اهالی کشور و کارخانه‌های نوی صنعتی طلبات با نیروی برق و گرمی خصوصا در فصل زمستان دوچند می شود. استفاده مقصدناک نیروی برق و پس کردن تلفات آن را متخصصان ساحه عامل اساسی تأمین ساکنان کشور با نیروی برق دائمی و فعالیت منظم کارخانه‌های استحصالی معنی داد می‌کنند. از این رو هر یک عائله در این فصل سال مسئولیت بلند نشان دهد و حدالامکان یک چراغ خانه خود را که بیهوده فروزان است خاموش کند، میتواند خاندان دیگری تاجیک در سردی ها روشن و گرم باشد. صرف کردن قوای برق باعثی بهبود گردیدن بودجه اویلوی میگردد. یعنی اگر یک نفر در یک ماه مثلا اگر تا 500 سومون یا تا 300 سومونی صرف کند، این برای بلند رفتن سطح زندگی همون اویله میگردد. در حالت فرهنگ بلند برق رو استفاده بری، یعنی نمونه شدن در اون حالت شخصانی که در اویله عضو دیگری اویله یعنی فرزندان از اونها عبرت میگیرند و صرفه‌کاری رو می‌باید نیز رعایت میکنند. استفاده تجهیزات کم مصرف برقی از جمله فروزانک‌های حاضر زمان صرفه نیروی برق را تا 5 مرتبه کم کند هم، ولی امروز می‌بینیم در یک حجره نه کمتر از 10 عدد لامپ استفاده می‌شود که این از خرج بیهوده برق در هر خاندان درک می‌دهد. در بسیاری جا مشاهده می‌کنیم که در یک حجره که همگی یک تا فروزانک میتونه که اون رو پورا روشنش رو تامین کنه، با جای یک فروزانک تا 4-5 فروزانک استفاده می‌شود که این هم یک نشانه و دلالت از آن می‌کند که ما در جدای استفاده کردن سوارناک استفاده کردن قوای برق تا هنوز سالم با سالانگاری راه می‌تیم. یا که مسئله جهت تامین کردن حجره‌ها با گرمی در این سمت هم کمبودیو تا اندازه به مشاهده می‌رسند. مخصوصا ما امکانات پوره داریم که امروز از سرچشمه‌های دیگر برای گرمی را نگاه داشتن در خانه خود استفاده کنند، مخصوصا از سرچشمه‌های عنعنوی استفاده هیزم، انگیش و دیگر سرچشمه‌ها، لیکن در این سمت هم بیشتر از قوای برق استفاده کرده می‌شود. ساکنان را ضرور است که مراجعه‌نامه حکومت مملکت را واقع‌بینانه و از روی مسئولیت شهروندی درک کرده جهت استفاده دیگر مواد سوزشواری الترناتیوی خصوصا انگشت استفاده برند و نیروی برق را صرفه نموده از حساب مبلغ صرفه گردیده دیگر مشکلات اویلوی خود را برطرف نمایند. وابسته به وضع امروزه ذخیره‌های آب مملکت در فصل زمستان باید هر یک عائله، تشکیلات و مؤسسه و کارخانه و کارگاه‌ها صرف نظر از شکل مالکیت، نظام استفاده صرفه‌کارانه نیروی برق و پیشگیری کردن اسرافکاری آن را رعایت نمایند. طبق اطلاع در جمهوری تاجیکستان 1,600,000 مشتری از حساب استعمال کنندگان اجتماعی به قید گرفته شده است. الحال 45% برق در مملکت استحصال شده را اهالی استفاده می‌برد. اگر هر یک مشتری از حساب اهالی کشور در یک شبانه روز 2 کیلووات ساعت نیروی برق را صرفه نماید، در یک شبانه روز برابر می شود به 3,200,000 کیلووات ساعت نیروی برق. مخصوصا در دهات کشور ما امروز مشاهده میکنیم که حتی ساکنان دهات هم امروز با در جدای آماده کردن خوراک، گرم کردن خانه‌های استقامتی از قوای برق بیشتر استفاده می‌کنند، حالا که در سالهای قبلی از سرچشمه‌های عنعنوی استفاده هیزم، استفاده دیگر سرچشمه‌های گرمیدهی در دهات استفاده می‌کردند و روز تا روز هم از جهت رشد دموگرافی هم از جهت ترقیات و دسترسی
пайдо кардани аҳолӣ бо технологие ки аз қувваи барқ истифода мекунад рӯз то рӯз истифодаи нерӯи барқ зиёд гардест. новобаста аз корҳои фаҳмондадиҳӣ то ҳанӯз ҳастанд нафароне ки ба хотири манфиати худ нерӯи барқро беҳудаву барзиёд истифода менамоянд ки ин омили онҳо бевосита метавонад дар ин сардиҳои фасли зимистон хонадони дигар сокинони кишварро торик гардонад. аз ин рӯ ҳар як сокини кишварро зарур аст ки фарҳанги волои сарфакориро дар ин самт болотар аз ҳама чиз донаду нерӯи барқро сарфакоронаву оқилона истифода намояд. абдулҳамиди назир, баҳодури қурбонзода, ахбор. аз рӯи маълумоти созмони милали муттаҳид бо назардошти он ки талабот ба нерӯи барқ сол то сол афзоиш меёбад, вазъи таъминоти нерӯи барқ дар тамоми сайёра қаноатбахш нест. бо мақсади беҳтар гардидани ҳолати таъминоти нерӯи барқ дар тамоми дунё, ин созмон аз ҷумла тавсия додааст ки агар иқтидорҳои нави энергетикӣ бунёд карда шуда иқтидори истеҳсолӣ афзоиш дода шавад, ҳам роҳи асосии раҳоӣ аз мушкилоти норасоии барқ, ин кам кардани истифода ё худ сарфакорона ва самаранок истифода бурдани ҳар киловатт соат нерӯи барқ мебошад. агар дар тоҷикистон ҳам ки иқтидорҳои нави энергетикӣ бунёд карда мешавад, нерӯи барқ махсусан аз ҷониби аҳолӣ мақсаднок ва сарфакорона истифода бурда нашавад, пас эҳтимолияти норасоии барқ ва ҷорӣ намудани маҳдудият дар таъминоти он дар идомаи фасли зимистон вуҷуд дорад. танҳо фарҳанги баланди истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ ва масъулиятшиносии ҳар як сокини мамлакат метавонад моро аз мушкилоти норасоии барқ раҳо бахшад. дар иртибот ба ин хатарҳо бори дигар аз тамоми сокинони мамлакат даъват ба амал оварда мешавад ки барқро сарфакорона ва мақсаднок истифода баранд. барномаи иттилоотии ахборро идома медиҳем. бинандаҳои азиз, китоби тоҷикони академик Бобоҷон Ғафуров шаҳодатномаи миллати тоҷик, қосиди сулҳу салоҳ, бозтоби саҳифаҳои пурғановати таъриху тамаддун ва хотираи таърихии миллат мебошад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзиши илмии ин асари бунёдиро бениҳоят бузург арзёбӣ намуданд. дар воқеъ чунин баҳогузорӣ иқдомест ки дар таҳкими давлатдории миллӣ ва фарҳангсолории миллати тоҷик нақши муҳиму беҳамто дорад. имрӯз чун анъанаи замони соҳиби истиқлолӣ тарғиби мероси маънавӣ ва суннатҳои мардумӣ ки ҳамаҷониба дастгирӣ меёбад, муваффақтарин сиёсати фарҳангие мебошад ки барои тақвият бахшидан ба истиқлоли сиёсӣ ва худшиносии миллӣ заминаи босазое мегузорад. гузориши Маҳмадалӣ Сафар дар ин хусус. дастрасии шоҳасари арзишманди алома Бобоҷон Ғафуров тоҷикон бо дастури бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳар оила аз тадбирҳои муҳиму муассир дар роҳи худшиносии миллӣ, арзгузорӣ ба таъриху фарҳанг ва шинохти асолати миллӣ аст. мардум муштоқ буданд ки дар хонашон китоби тоҷикон дошта бошанд. ҷустуҷӯ мекарданд, мекофтанд ки китоби тоҷиконро ба даст биёранд. мана акнун бо иқдоми пешвои муаззами миллатамон ҳар ду ҷилд дар якҷоягӣ бо сифати баланди чоп ба ҳар як хонадон ба таври ройгон тақдим карда мешавад ки ҷараёни ин аллакай сурат гирифт. мардум огаҳӣ доранд ки пеш аз ҳама аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шурӯъ гардид ва давра ба давра то ҷашни таърихии истиқлолияти давлатиамон ба ҳар як хонадони тоҷикистониён китоби тоҷикон дастрас мегардад ва бо ин боиси он мегардад ки мардум аз назари нав таърихи худро хонад, таърихи худро донад. баландбардоштани ҳисси ватандӯстиву хештаншиносӣ ва огоҳӣ пайдо намудани қишрҳои гуногуни ҷомеа маҳз бо мутолиаи асарҳои мондагоре чун китоби тоҷикон дар раванди ҷаҳонишавӣ ва бархӯрди тезутунди тамаддунҳо муҳим ва саривақтӣ хоҳад буд. дар шароити тезутунди ҷаҳонишавӣ бо ҳамин гуна роҳу василаҳо мардумро ба таърихи худаш ҷалб кардан, ба гузаштаи худаш ҷалб кардан, гузаштаҳои неки худро зинда кардан, анъанаву суннатҳои неки худро зинда кардан ба хотири он аст ки сатҳи маърифати мардум бедор шавад. мардум гузаштаи худро ба хотир биёранд, огоҳ шаванд ки гузаштагони онҳо киҳо буданд,
در گذشته چی داشتند و با کدام پهلوی اون انها امروز ما باید پیروی کنیم. با خانادمندی و جانبداری از این تشبث پیشوای معظم ملت، خرد و بزرگ مملکت امروزها هرچی بیشتر با کتاب روی آوردند که وسیله احیای عنعنه و سنت‌های نیاگان در این سمت به شمار می‌رود. با مطالعه کتاب تاجیکان نسل امروز آینده از گذشته پرافتخار ملت تمدن‌آفرمان آگاهی پیدا نموده، در راه خودشناسی و معرفی تاریخ و فرهنگ پرقنواتمان به جهانیان از آن به طور گسترده استفاده خواهند کرد. فخرالدین давлатов сокини ноҳияи абдурахмони ҷомӣ соли дуюм аст ки дар озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман иштирок карда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ мегардад. соли гузашта аз рӯи номинатсияи сарояндаи сурудҳои академӣ иштирок намуда бо диплом сарфароз гардида буд. имсол ҳам худаш дар ин озмун иштирок намуд ва ҳам шогирдонро барои ҳунарнамоӣ дар даври ниҳоии озмун омода намуд. ҳоло низ Фахриддин давлатов саргарми эҷоду офариниши таронаҳои нав аст. хабарнигори мо Абдурозиқ Азиз гузориш медиҳад. Фахриддин давлатов сокини ноҳияи Абдурахмони ҷомӣ ду карат иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман мебошад. дар қатори садҳо нафар истеъдодҳои нави соҳаи санъат, Фахриддин низ бо маҳорати баланди сарояндагӣ ва дарки мусиқии касбӣ дар озмуни мазкур ширкат варзида бо пешниҳоди сурудҳои тараннумгари дастовардҳои замони истиқлолият ва мубаллиғи мероси пурғановати ниёгон ҷойҳои ифтихориро сазовор гардидааст. ман миннатдории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президент ҷумҳурии тоҷикистон ҷаноби олии муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонам ки барои дарёфти истеъдодҳои нав, рушди соҳаи санъат чунин озмунро соли дуюм аст ки дар саросари ҷумҳур баргузор шуда истодааст. Фахриддин давлатов аз хурдӣ ба ҳунари мусиқӣ ва сароидани суруду таронаҳои анъанавии академӣ ва фалаксароӣ шавқу ҳаваси зиёд дошт. тарбияи падари бузургвораш ки аз аҳли санъат буд, роҳи ӯро дар масири сайқали ҳунар ҳамвор намуд ва ҳамин алоқамандӣ ба ҷодаи савту навоз ки акнун ба қуллаҳои дилхоҳи он расида садорати бахши фарҳанги ноҳияи Абдурахмони ҷомиро бар дӯш гирифтааст. Фахриддин давлатов як аз шогирдони беҳтарини бахши фарҳанги мо, хусусан санъаткори беҳтарин ба ҳисоб меравад. Фахриддин давлатов аз даврони ҷавонӣ ба ин соҳа бисёр завқи баланд дошт. дар радифи пешбурди соҳаи фарҳанги ноҳияи Абдурахмони ҷомӣ ҳамзамон Фахриддин давлатов дар фурсатҳои муносиб машмули эҷоди таронаҳои нав мегардад. имсол то сатҳи вилоятии озмун ширкат кард ва барои даври ниҳоӣ шогирдаш Каримҷон Ҳасановро аз рӯи номгӯи навозандаи анъанавӣ омода намуд. натиҷаи заҳмату меҳнаташ самараи хуб ба бор овард. ҳамин буд ки шогирди ӯ Каримҷон Ҳасанов дар озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман сазовори шоҳҷоизаи озмун гардид. дар ҳақиқат озмуни чорабиниҳои фарҳангӣ истеъдодҳо рӯи саҳна меорад ва Фахриддин ҳам дар аввал тӯли чанд соле ки мо масъули баргузории чорабиниҳои ноҳиявӣ будем овозхонӣ мекард. воқеан вақте ки ба саҳна мебаромад бисёр ҷавон буд, ҳам истеъдоду ҳунару маҳораташ қобили ҳамаи тамошобинон онан роҳбарияти ноҳия буд ва ҳамин сабаб шуд истеъдоду маҳорати баланди Фахриддинро ба назари роҳбарияти ноҳия ки корманди фарҳанг буд бевосита даъват карданд ба вазифаи бисёр ҳам масъул, яъне мудири шӯъбаи фарҳанги мақомоти ҷоякумаи давлатии ноҳия ва дар ҳақиқат дар ҳамин вазифа ҳамчун ҷавон бисёр ба як масъулияти баланд, масъулият ки дошт баромад ва ҳар чорабине ки чӣ дар сатҳи ноҳия чӣ дар сатҳи вилояти ҷумҳурӣ мешуд маҳз таҳти роҳбариш фаъолона аз номи ноҳия иштирок мекард. бузург шудан дар оилаи ҳунарманд дар рушди минбаъдаи ҳаёту рӯзгори Фахриддин заминаи хуб гузошт. барномаи ахборро идома медиҳем. бинандаҳои азиз, дар доираи таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Левакан бунёди 96 иншоот ба нақша гирифта шудааст. то ба имрӯз 68 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуда, айни замон корҳои сохтмонӣ дар дигар иншоот идома дорад. ҳамкоронамон Худоидоди Раҷаб ва Искандари Саид дар ин мавзӯъ гузориш омода намуданд ки ҳоло манзури шумо мегардонем.
ба хотири сазовор истиқбол гирифтани 30-умин солгарди истиқлоли давлатӣ дар тамоми шаҳру навоҳии вилояти Хатлон корҳои ободониву созандагӣ бо маром идома доранд. Чунин раванди ободонӣ дар шаҳри Левакан низ мароми тоза дошта, тибқи нақшаи омодагиҳо бояд то ҷашни 30-солагӣ 96 иншооти таъйиноташ гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шаванд. дар шаҳри Левакан тибқи нақшаи чорабинои мазкур 98 иншоот ба нақша гирифта шуд ки айни ҳол 68 иншоот мавриди истифода қарор дошта, дар дигар иншоотҳо кораи сохтмонӣ васлкунӣ рафта истодааст. аз он ҷумла иншоотҳои соҳаи маориф, корхонаҳои истеҳсолӣ ва дигар иншоотҳои иҷтимоӣ маишӣ ба инобат гирифта шудааст. тибқи иттилоъ дар доираи корҳои ободониву созандагӣ дар шаҳри Левакан сохтмони 8 иншооти соҳаи маориф ба нақша гирифта шуда, то ин муддат як муассисаи нави таълимӣ, 2 муассисаи томактабӣ ва якчанд адад синфхонаҳои иловагӣ сохта мавриди истифодаи муҳассилин қарор дода шудааст. бо назардошти фаро гирифтани 320 нафар хонанда дар якбаст дар кӯчаи борбади шаҳр бунёди муассисаи наву замонавӣ иборат аз 3 ошёна аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди абреси шаҳри Душанбе сохтмонаш идома дошта, бинокорон мақсад доранд то соли нави хониши 2021-22 пурра мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд. ба иттилои масъулин сохтмони иншооти мазкур моҳи марти соли 2020 оғоз ёфта, бо ҷалби беш аз 50 нафар мутахассисони маҳаллӣ корҳои бунёдӣ бо сатҳу сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи меъмории муосир анҷом дода мешавад. аз рӯи лоиҳаи муассиса 36 синфхона, маҷлисгоҳ, китобхона, ошхона ва толори варзишӣ ба нақша гирифта шуда, сохтмончиён айни замон ба корҳои рангуборкунӣ ва пӯшонидани боми бино машғул мебошанд. дар рафти сохтмон мутахассисон ба сифати он аҳамияти ҷиддӣ зоҳир карда, ҳама гуна масолиҳи зарурӣ пас аз санҷиши озмоишгоҳ истифода карда мешавад. бо мақсади дар амал татбиқ намудани ҳадафҳои стратегии ҳукумати кишвар баҳри рушди соҳаи саноати мамлакат дар шаҳри Левакан аз ҷониби соҳибкори ватанӣ бунёди 5 адад корхонаҳои саноатӣ бо маром идома дорад. дар ин масир метавон гуфт ки корхонаи истеҳсоли обҳои ташнашикан, коргоҳи истеҳсолии оби ҷав, корхонаи коркарди меваю сабзавот, корхонаи бандубасти афшураҳо, корхонаи истеҳсоли хишти пухта ва корхонаи насоҷӣ аз ҷониби роҳбарияти корпоратсияи салтанат дар шаҳри Левакан бунёд ёфта истодааст. имрӯзҳо соҳибкори маҳаллӣ талош дорад ки ҳарчи зудтар биноҳои коргоҳҳоро пурра таъмир намуда, дастгоҳу таҷҳизотҳое ки аз давлатҳои хориҷ ворид намудаанд васлу насб намоянд. пас аз пурра мавриди истифода қарор гирифтани иншооти мазкур, сокинони зиёди шаҳр бо ҷойҳои нави корӣ таъмин мегарданд. худойдоди Раҷаб, Искандари Саид, шаҳри Левакан, ахбор. идомаи барномаи ахбор. дар рӯзҳои таътили зимистона дар бисёр шаҳру ноҳияҳои мамлакат байни хонандагони муассисаҳои таълимӣ чорабиниҳои гуногуни варзишиву фарҳангӣ доир карда мешавад. гузориши Раҳматшоҳи Обид. дар рӯзҳои таътили зимистона дар бисёр маркази шаҳру ноҳияҳои мамлакат чорабиниҳои мухталифи фарҳангиву варзишӣ баргузор мегарданд. бо мақсади дар рӯзҳои таътили зимистона ҷалби наврасону кӯдакон ба варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ, тарғиби ташвиқи тарзи ҳаёти солим, рушди гӯштини тарзи ҷудо, интихоби чеҳраҳои нав ба ҳайати дастаи мунтахаби вилоят, баҳри иштирок дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ, дар қасри варзиши паҳлавонони суғдии ноҳияи Мазчоҳи вилояти Суғд, мусобиқаи инфиродӣ оид ба гӯштини тарзи ҷудо байни кӯдакони аз 10 то 16 сола доир гардид. ҳар сол дар ҳамин ноҳияи Мазчоҳ бахшида ба таътили зимистона мусобиқаи кушоди вилоятӣ оид ба гӯштини ҷудо байни наврасони хурд мо баргузор мекунем. хурсандовар аст ки духтарон ба ин намуд бисёр ҷалб шуда истоданд. дар ин намуди олимпӣ бо ҳама шоҳид аст ки 2021 бозиҳои олимпӣ дар пеш аст. кӯшиш мекунем ки намуди гӯштини ҷудоро дар миқёси вилоят, ҷумҳурӣ ва берун аз ҷумҳурӣ варзишгарон тарбият карда ин намудҳо рушд диҳем. дар мусобиқа чанд даста аз вилояти Хатлон ва шаҳри Душанбе дар вазнаҳои мухталиф бо ҳам рақобат карда ғолибон маълум гардиданд. мавриди ёдоварист ки дар ноҳияи Мазчоҳ чун дигар шаҳрноҳияи мамлакат иншоотҳои фарҳангиву варзишӣ сохта ба истифода дода мешаванд ки аз таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати рушд ва оммавияти варзиш дар мамлакат дарак медиҳад. қасри паҳлавони суғдӣ ки дар маркази ноҳияи Мазчоҳ бунёд шудааст, дар баробари ҷалби сокинон ба варзиш ҳамчунин мусобиқотҳои вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ ва ҳатто мусобиқаҳои бо нуфузи сатҳи байналмилалӣ низ доир мегарданд. ин намуди зуда ба ман махкул аст. ман ин намудро дӯст медорам. кӯшиш мекунам ки парчами Тоҷикистонро баланд бардорам.
بیننده‌های عزیز، ما شما رو با شرح این و دیگر خبر و گزارشات در نشرهای منبعده برنامه‌های تلویزیونی اخبار که شما امروز منظور شما می‌گردند حتما آشنا می‌سازیم. سلامت باشید. تو بازدید.